ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар як теомаи шумост. дар имрӯза видео фақат квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дукомнатак квартира дар 7 ошона қарор дорад. 47 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 140 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, яккомнатак квартира дар 9 ошона қарор дорад. 35 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 10 ошонага, лифт ҳам дорад. хонаро фавран бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 3 комнатак квартира дар 6 ошона қарор дорад. 80 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. нархаш 220 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. варианти алишиам ҳаст. ай бародаро, агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 102 микрорайон, яккомнатак квартира дар 4 ошона қарор дорад. 55 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 293 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон, яккомнатак квартира дар 6 ошона қарор дорад. 45 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 200 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошед,
занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомната квартира дар 11 ошона қарор дорад. 64 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. доми 12 ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 284,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои 9 километр, яккомната квартира дар 6 ошона қарор дорад. 43 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. балкон дорад. доми 6 ошонага. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 300,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 112 микрорайон, дукомната квартира дар 9 ошона қарор дорад. 64 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб Садик роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 380,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 2 микрорайон, дукомната квартира дар 4 ошона қарор дорад. 58 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагай соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон, яккомната квартира дар 3 ошона қарор дорад. 44 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. дар наздикии мактаб. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 185,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хона ёем, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамаҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен
ویدیو را پادلیت سکنین. بهترین کامنت را نویسنا فراموش نکنه برادرو. چند قید دستگیری شما بسیار شد، ما ویدیو را زود برآوردن میگیریم. شما حتما فکراتون را در کامنت را نویسین. ایگوجا خونه باشد، ایگوجا ماشین، زمین‌های فروشی، کوارترهای فروشی، شما حتما فکراتون در کامنت را نویسین. ما فکرات شما را میخونیم. ایگوجایی که شما گفتین ما همونجا دسترس میکنیم، پیشکشی شما میگردونیم. شما حتما ما را دستگیری کنین، در ویدیو لایک مونین، ویدیو را پادلیت سکنین. بهترین کامنت را نویسنا فراموش نکنه برادرو. هزار رحمت برادرو برای دستگیری تون، برای لایک مونیتون، ویدیو را پادلیت میکنین. هزار رحمت. الله نگهبانی هر یک تای ما شما باشد. خیر دوستان عزیز، هم مکس سلامت باشین. الله مددگاری همه ما شما باشد. خیر دوستان عزیز، تا ویدیوهای آینده. خیر.